ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали мо. имрӯз дар бозори Корғонем барои шумо ҷинсое ки пеш буданд 450 сомонӣ ҳозир бо нав омадан бозор дар ҷида ҳасташ. чанд намудаш омадагӣ, чанд маркаш ё тамом шуда буданд. бозор дар набудан чиқаре ки шумо суроғ мекардед ё ҳозир омадагия нархшон 470 сомон, порина 450 буданд. ҳозир самолёт қатъ меёрам ручной ё 470 сомон. ҳозир як 10-15 модел омадагӣ. инаи чиёшам ҳастай, саркашакдоршам ҳастай. ина саркашакдоршам ҳаст, баъд иҷада ҳаст бе саркашак. ина инҷа гилдорай, остинош ина хел омагӣ хел. баъд пешон хел вишивкадор. дар розан чанд қадр ки мисол одамое ки мехоҳанд бо калташон када метавонанд. ина марҳамат бибинед размерашон то чанд дагти ҷаҳоз то 52 омадагӣ. 52 гиҷа 52 Туркия я ба тоҷики чанд мешава? 52 60 то 58 60 пуша метавонед ки заказ кунед. 52 Туркия хай ба тоҷики қариб 58-60 пуш метавонед ки заказ кунед. айдихтаро то бузбалора чиқаре ки савдогар гап зад. инаиш бо остиниш дига хел кардагия. ина метавонед ки ира хел қат кунед. айҷада пайваст мекунед, иҷада қат мекунед, хел мешава. материалошон беҳад зурай, каси дар равон кардагӣ мисол жалб кардагӣ нестанд. анаиш пешиш бо санг задагӣ. санги Сваровский тоза Туркиян. ё тоза Туркиян фирмаи Гадензай, айша бисёр суроғ мекардем, не суроғ мекардем расида. обши ки бор ручной омадагӣ, камай метавонед ки тез заказ кунед, чистона бигирин. барое ки ҳозир раҳ камтарак проблемай. и чизое ки качествениян, ира ручной меёрам, камтар меёрам. камтар ки меёрам, мисол ҳар кадомаш 2 пачка 3 пачка меёрам, барое ки раҳ қимат чидагӣ. анаиш пеш вишивка задагӣ ба дараҷаи оли зур. то размери 58-60 пуша метавонед ки занг бизанед. ин поёншон ина хел. ва анаиш омагӣ поёнаш бо то 60 пуша 66-68 размеров миям бо мияна. анака ҷинсо айниш омадан мегиранд то мега 68. ида модели адрузада бисёр буд, ами омадан ҷошта гирифтаншон. обтайко бурдашон модели фасон. ина мисол касе ки чӣ мекунад бо размери то 70 мега мераса ба қарибӣ. барои ҳам метавонед ки нами WhatsApp да бинависед, мо шумода заказотуна 100%. ма моделаша чӣ мекунам? суратоша мепартам. 20 чанд модел баъд амро суратоша реклама на касе ки канал да обуна нест марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагӣ я лайк мемона, ҳами навори мора ба ёру шуносошон тақсим мекунам. ин сурате ки шумо дидестин ё иншолло ягон ҳафта пас мерасанд. иро парфтем ки шумо шинос шавен. и боро раҳдан як ҳафта пас мерасанд. кадоме ки мисол мехоҳад заказ кардан, мисол вибр кунад, тайёр шава, сумакошона тайёр кунед. вақте ки бор мерасад, шумо сразу гирифта битонед чӣ ба ки бор ҳозир кам омадестай. самолёт қатъи мея ручной успед намекунанд. ҳаму оптовико мегиранд, мебаранд, савдо мекунанд. барои ҳамин савдогар гап задем ки шумо ҳамин чизотона тезтар равон кунед. равон кардан мо шумо да партофтем, метавонем ки вибртона бикунед. вақте ки бор расид, шумода мо занг бизанем, боротона равон кунем. ин чизо фирмаи Гадензаан, ҷинсовкои Гаденза намедонем ки фирмаи бақватай ба дараҷаи оли мулоимай роҳат мекунед. любой вақти сезонда шумо пӯшида метавонед юра. баъд качествашон ба дараҷаи олиай. ё бозорда нестанд, ай магазин мегиранд. магазини беномрай, беномр 12 дарвоза дай метавонед. касе ки метавона мияд инҷа мехара, касе ки наметавона мисол заказ мекуна. ина як партия ки бияд то размери 70 меояд. боқи сарбаланд обод бошед. худоҳофиз.